меросгирӣ тибқи қонун. дар ҳолати набудани васиятнома меросгирӣ тибқи қонун сурат мегирад, ки дар ин ҳолат меросгиронро тақсим мекунанд ба навбатҳои якум, дуюм ва сеюм. меросгирони навбати якум тибқи қонун аз рӯи ҳиссаҳои баробар фарзандон, ҳамсар ва падару модар, фарзандхонди меросгузор, инчун кӯдаки шахси вафоткарда, ки пас аз вафоти ӯ зинда таваллуд шудааст, мебошад. меросгирони навбати дуюм бародару хоҳарони меросгузор ва ҳамчунин бобою бибӣ ҳам аз тарафи модар ва ҳам аз тарафи падар мебошанд. меросгирони навбати сеюм бародару хоҳарони падару модари меросгузор, яъне амма, амак, хола ва тағо мебошанд. дар ҳолати набудани меросгирони навбати якум, дуюм, сеюм, тибқи кодекси мадании ҷумҳурии Тоҷикистон мерос ба давлат мегузорад. давлат дар ҳолатҳои зерин тибқи қонун мерос мегирад. агар васиятгузор ҳамаи меросгиронро аз ҳуқуқи меросгирӣ маҳрум карда бошад, ҳамаи меросгирон ҳуқуқи гирифтани меросро надошта бошанд, ҳамаи меросгирон без зикри меросгире, ки ба манфиати он даст кашида мешавад, аз мерос даст кашида бошанд, ҳамаи меросгирон меросро қабул накарда бошанд, меросгузор тибқи қонун ва васиятнома меросгир надошта бошад. дар қисми дуюми моддаи Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дарҷ гардааст, ки молу мулки шахсро барои эҳтиёҷоти ҷамъият танҳо дар асоси қонун бо пардохти арзиши пуррааш давлат гирифта метавонад. ҳоло ин масъала дар Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон чунин сабт шудааст: молу мулки шахсро барои эҳтиёҷоти ҷамъият фақат дар асоси қонун бо розигии соҳиби он бо пардохти арзиши пуррааш давлат гирифта метавонад. тавони зарари моддӣ ва маънавие, ки шахс дар натиҷаи амали ғайриқонунии мақомоти давлатӣ, иттиҳоди ҷамъиятӣ, ҳизбҳои сиёсӣ ва ё шахсони алоҳида расонида мешавад, мувофиқи қонун аз ҳисоби онҳо ронда мешавад. Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ба таври хеле равшан пешбинӣ намудааст, ки зарари моддӣ ё маънавие, ки ба шахс моликияти ӯ аз тарафи мақомотҳои давлатӣ, иттиҳоди ҷамъиятӣ, ҳизбҳои сиёсӣ ё шахсони алоҳида ғайриқонунӣ расонида мешавад, бояд мувофиқи қонун аз ҳисоби мақомотҳои номбурда ё шахсони алоҳида ҷуброн карда шавад. мувофиқи талаботи моддаи 1194 кодекси мадании ҷумҳурии Тоҷикистон, зарари дар натиҷаи аз ҷониби мақомоти давлатӣ баровардани санади ба қонун номувофиқ расонида шуда, сарфи назар аз гуноҳи мақомот ё ашхоси мансабдоре, ки санадро баровардааст, зарар бо қарори суд аз ҳисоби хазинаи давлатӣ ҷуброн карда мешавад. мувофиқи қисми дуюми ҳамин модда, зараре, ки тавассути амал ё беамалии ғайриқонунии ашхоси мансабдори мақомоти давлатӣ дар соҳаи идораи маъмурӣ расонида шудааст, аз ҳисоби маблағҳои пулии дар ихтиёри ҳамин мақомот қарор дошта ҷуброн карда мешавад. ҳангоми нокифоя будани онҳо, зарар ба таври иловагӣ аз ҳисоби буҷаи давлат ҷуброн карда мешавад. гузашта аз ин, давлат дар баробари танзим намудани ҳуқуқи моликият, ҳифзи ҳуқуқи моликиятро низ пешбинӣ намудааст. масалан, боби 26 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон пурра ба муқобили моликият бахшида шудааст, ки он аз моддаи 244 то моддаи 257ро дар бар мегирад, ба монанди дуздӣ, аз они худкунӣ, тасарруфи пулу моли ба тариқи кредит додашуда, қаллобӣ, ғоратгарӣ, роҳзанӣ, таманҷӯӣ ва монанди инҳо дар бар мегирад.